салом тамошобинони азизи инглишкада. Инглишкада аксияи омӯзиши забони англисиро дорад. Ҳамасола аз Тоҷикистон нафарони зиёде лотареяи грин-картаро бурд мекунанд. Шояд аксари ғолибони грин-карта забони англисиро ба таври шояду бояд натонанд. Касоне ки забони англисиро медонанд, имконияти бештари корёбӣ ва таҳсили коромӯзиро доранд. албатта омӯзиши забони англисӣ дар муддати кӯтоҳ вақти зиёд ва маблағи заруриро талаб мекунад. Маркази забономӯзӣ пайдо кардан ва ҳар ҳафта ба марказ рафтану омадан 14-16 соати вақти худро бояд сарф кунед. хулоса ташвишу даводави зиёдро талаб мекунад. Шояд дилбазан ҳам бошад, аммо инглишкада барои шумо кӯмак мекунад. шумо 14-16 соати худро дар як ҳафта сарф нахоҳед кард ва комилан ба таври ройгон аз инглишкада метавонед дар муддати 3 моҳ забони англисиро омӯзед ва мушкилии надонистани англисиро бартараф карда, бидуни ташвиш дар амрико кору фаъолият кунед. инглишкада ҳар ҳафтаи дубор барои ғолибони грин-карта омӯзиши забони англисиро ба роҳ мемонад. дарсҳо тариқи Zoom онлайн мешаванд. 15 нафари аввал метавонанд аз ин фурсат истифода кунанд. барои сабти ном ба ин ватсапи зерин ҳатман дархост кунед, то дарсҳои забони англисӣ шоду хуррам бошед.